ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳаравақта Рамазон. аз ҳамин канал боди хатар видеонаворо та охирша тамошо мекунем. бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 21014 саршидагӣ то BMW X5 ки мошинҳои шумо ҳам мекофта будем дар комментария нависонда будем баъзантон ҳамонҳо ҳам ҳастанд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 157 сомонӣ. касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестед, то ҳозира обуна шава и дар видео лайка баҷиха. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Toyota Mark II ки соли бароишаш 1996 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш D0 литр. сӯзишвори бензин газай, коробка передач автоматика. нархи мошин 11000 сомонӣ. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошин камтарак кор дорад, дигар арзон намешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. дуюм ваз Нива соли бароишаш 2010 ки дар ҳолати нормални қарор дорад дар бохтар Қурғонтепа. авиомотораш 1.7 литр. сӯзишвори бензин газай, коробка передач механика. нархи мошин 18000 сомонӣ. мошин 4 баллони нав дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм Nexi Daewoo соли бароишаш 1995 ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. авиомотораш 1.5 литр. сӯзишвори бензин газай, коробка передач механика. нархи мошин 16000 сомонӣ. мошин срочно фурӯхта мешавад. камтарак ходовойш кор дорад. 1 сола тонировкаш мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Opel Caravan Простой соли бароишаш 1994 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш 1.6 литр. сӯзишвори бензин газай, коробка передач механика. нархи мошин 22000 сомонӣ. мошин ҳамаи ҷош 100% срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум Hyundai Elantra соли бароишаш 2014 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш 1.8 литр. сӯзишвори бензинай, коробка передач автоматика. нархи мошин 115000 сомонӣ ки пробегаш 74800 километр аст. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошин айвагонай американка дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. шашум BMW X5 соли бароишаш 2004 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш D8 литр. сӯзишвори бензинай, коробка передач механика. нархи мошин 57000 сомонӣ. мошин срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. ҳафтум Hyundai Starex соли бароишаш 2000 сола дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авиомотораш D0 литр.
сӯзишвориш дизелай, коробка передач механика, нархи мошин 48000 сомония. Мошина састаяниш вагония, мотор ходовоиш, қати балонош навай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. И касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестед, то ҳозира обуна шава и дар видео лайка баҷиқа. Мо мегзарем ба мошиниҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. ҳаштум, Lexus соли бароишаш 2009 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авио мотораш 5 литра. сӯзишвори бензина, коробка передач автоматика, нархи мошин 139000 сомония. пробегаш 85000 километр. ранги мошин кабут аст, спортивни кардагӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нуҳум, ВАЗ 2114 соли бароишаш 2009 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авио мотораш 1.6 литра. сӯзишвориш бензина, коробка передач механика, нархи мошин 25000 сомония. ранги мошин кабут аст, кузаш хачибек. мошин губкават кардагӣ, магнитофонаш сони мебошад, самбуфершам сония. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, ВАЗ 2107 соли бароишаш 2000 сол мебошад ки дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар шаҳри дар Спитамен. авио мотораш 0.6 литр мебошад. сӯзишвори бензин газай, коробка передач механика, нархи мошин 13000 сомония. ранги мошин кабут аст, кузаш сидан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. Honda Saliaris соли бароишаш 2019 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. авио мотораш 1.4 литра. сӯзишвори бензин газай, коробка передач автоматика, нархи мошин 105000 сомония ки пробегаш 18000 километр аст. ранги мошин сервисия, кузаш сидан мебошад. мошин айни ҳол растамошка кардагӣ нест. мошин нава, ягон ҷӯшзадагӣ пусидагӣ надорад. нав газаш задагиянд дар Москва. подогрев сидени мебошад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. Opel Sedan соли бароишаш 1998 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Абдураҳмони Ҷомӣ. авио мотораш 1.6 литра. сӯзишвориш бензин газай, коробка передачаш механика, нархи мошин 42000 сомония ки боз савдо карда мешавад. мошин 4 балони нав дорад, электропакет дорад, пусидагӣ надорад. ҳуҷҷатош 1 сола мебошад. мошин айвагона якдастгаштагӣ аст. салонаш кожа айпорче кауне чхолош. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13. Ford Fox соли бароишаш 2007 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Москва. Московский област. авио мотораш 1.8 литра. сӯзишвори бензина, коробка передач механика, нархи мошин 240000 рубл ки ранги мошин кабут аст, кузаш сидан. мошин кондисионер ам дорад. кондисионераш 100% кор мекунад. боз алиши ам астай.
اگر خریداری انیق باشید مرحمت رقم‌هایشان در روی اکران شما میتوانید مراجعت کنید و معلومات پور دریافت کنید. دوستان عزیز ویدیو نواری ما با آخر میرسه. در همینجا خیر تا ویدیو دیگر سربلند و خانه آباد باشید.